Ина рембора дидем, дувони моҳа. Дувони моҳаши чанд қаши? Кило ай. 130 кило. Метр гӯш. Ина. Шерхан. Шерхан. Дӯстои азиз, як ҷода ҳастам. Аки я история мекунам, бибинем. Шерхан қати Шерхан. Шерхан. Шерхан, Шерхан, Шерхан. Шерхан, Шерхан. Шерхан. Шерхан гӯшоша дидем? Ҳеч намекуна. Бихапа. Э, гӯшави. Ира би. Е ваҷабаш кине? Я ваҷаб кунам Е гӯшо. ваҷабаш кине? Якта. 60 бояд боша. Дута. 60 бояд боша ине. Диди? Ним метр, ним метр. Ина би, ним метр зиёд. Ним метр. Ина бародаро, ним метр гӯш. Ина. Шерхан. Шерхан. Дидем Шерхана? Ма. Ина бародаро, дидем? Ани, ана. Ина. Аҷоиб бузо. Иро би. Вале. Иша би. Иша би. Ира би. Ира би. Ина, ина. Ҳар як буза синфи 15 мехонад, дидем? Усу бе усу бараки бигирата, ама. Ана. Эй, некин. Ини гӯспандои 130 кило, 140 кило, 150 кило ина. На кему ака ку иё ворезот надо. Ака. 130 кило буд, калаш беде. Баъд ма шама хеле надо. 600 сум бурӣ кардем надо. Думбара дидем? 1000 сум метиги. Баъд бигир раша. Я бор ҳак, я бор. Нишон диди я? 130 кило ай. 130 кило. Бародаро, ҳама чиро ман дида будам, неким 150 кило гӯспанда ман надидам, бовар мекунӣ? Хеле тако. 150 кило. Инҷа чизе мебинед, ҳам зотӣ, ҳам замонавӣ, ҳам зотияну ҳам замонавӣ. Говои зотӣ. Ина. Бухара. Говои. Ина. Ина гӯсолаи думоҳаро бинед. Ина рембо, ина бачаҳо рембо, ина. Ина ремборо дидем? Дувони моҳа. Дувони моҳаши чанд қаши? Ина. Ина очаш. Ина рембо худаш ина. Нам рембо инам не инам я. О гап мезанаку. И гап мезанаку, мега на сафер ди промодай мега. Мега мана ту томонам ба как таи гуфтеста.